Подписаться кам, кам подписаться кардагим просмотру. 1 миллион подписаться 200 ҳазор, 300 ҳазор шава, қалам 400 ҳазор бояд шава, камаш. Ҳам дӯстон. Ай гап нест. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Коля ба пеш. Машалло, машалло, беҳтарин бародар азизи ма. Гап нест, ай бародарҷон, 4 нафар 4 та лайк. Гап то надорам. Анам хе бояд дружнаги мо ҳамҷа да. Коля ба пеш, машалло, беҳтар. Салому алайкум, ака. Ё ки барои реклама карди, ака? Чира барои реклама кардам, нафаҳмидам. Ростаи сайти бобоҷона дизидам. Ҳозир аввали занг зад, ман ҳамин эфира барои чӣ кардам, бародарҷон? Ҳозир мара занг зад, ки мега дили телефоно медорам, сайтам нест, мега. Кадоме гирифта, мега. Ман гуфтам, хай, кадом беэмон гирифтагист. Ана ба ҳамин хотир гуфтам, бародарҷоно, яке ягон видеои безе пезе буровардаг, ягон чи ягон кас, бидонем, ки и сайт дар дасти бобоҷон нест. Ай названи ҳаматон хит кардем, ба фикрам. 4 та лайк худам задам, акай Комрон. Гапат надорам. Бояд 4 та билет дига бигир. Билети Тоҷикистон. Авиакассаи Ҳоҷи Комрон +7 915 431 4 7. Коля, сайти трак хай худованд худаш медонад. Чида? Мехоҳӣ ай манам бидзан? Ай ман дасти моддаҳо нест, ай ман дасти нароя. Иншаллоҳ намедизам. Сайта куҷода? Дар 223 нафар, мошолло, дар тӯли 2 минут 223 нафар дуромад. Шерои на, ҳамин кадоми лайка зер накардем, лайка зер кунед. Хоб. Чо кардӣ, сағира? Як рӯз дута эфир кардести, полный повышение хестаги. Полный. Тоба, тоба. Зинда шерона. А қачмо гап мезанам ба номи Худо қати народ леки. Ин нароя ку инҷа чақчақҳои чётко мекунӣ. Ҳам илҳому боз зиёд шудан мегирам, мегӯям ҳами кадоми кам тоҷика ғам метия калаша кардам гирам. Ҳами ғавҷида. Баъд гуфтан сайти бобоҷон 88 дасти мода буд гуфтани. Ба ман нагуфтам, ку брат, дар дасти ту буд. Ман намедонам ягон чи, ман дар дасти ки буд сайт хуш намедонам, ман якҷо медонам. Лайка кадомед ки зер мекунем, бародарҷоно, лайка зер кунен. 200 нафар нахо, 89 касак лайк зер кардага. Шинохти охи, брат? Абдуллоҷон, иншаалло, чуба не охи, брат? Қатима агар ҳаминҷа шида чақчақ карда, вақти рӯза тез тез мебиёяд. Брат, маънои гап асоз нафаҳмидам. Маънои гап, бародарҷоно, рӯи описание ба фикрам бисёр хит кардем. Сайти канали акай бобоҷон 88-та кадоми учуб кетта кадаша, гирифташа. Мақсад медуроя дари телефонаш, сайт дар телефонаш нест. Кадоми ҳушёрии сахт када. Ба ҳамин хотир чӣ гуфтанем, бародарҷоно? Мабодои ягон видеои ҳаром сар додан, бидонем, ки ӯ мардаги кора намекунад, дар ҳаққиш туҳмата. Сайта чӣ хел медизана? Барои сайт одамое ки медонанд, барои сайт ҷоншона мемонану сайта медизанд. Пад дар моҳи Рамазон нахо сайта дизан, тоба кардам худо. Эфир барои чия? Тоба кардам, эфир барои чи? Эфир барои қади братом намҷа мехоҳам чарчар кунам. Ман 10 бор дар рӯз хӯрам, 10 бор ман эфир сар метем. Бо чӣ маъне дора эфир барои чи? Ҷон, дар ҳақмон дуо кун. Худоҷон, аҳ, хораи дунёро набинӣ. Саидшо бобоев, акай коля ба пеш. Саидшо зинда боше, на. Ҷон, ҳақмон дуо кун. Худованд аҳ хораи дунёро набинӣ. Ассалому алайкум бобои ҳоҷӣ. Як ҷо кор кардем, пула надодестям. Шеро на, авиакассаи ма, авиакассаи хидм, то что кидат намехӯрен. +7 915 431 4 7. Духтарак дар сари каса шитага, ҳатман занг занен. Чи кадомед ки ҷои ҳаму кидат кардагиятона медонен, через ҳамун духтарак иншаалло ман меём номеротона. Брат, худат ай Ҳисорҷони? Бале, ай Ҳисорҷонум, ай Тоҷикистонҷон. Аз бурда рафтест. Ин бо касе буди хит кардӣ. Вай бо натури хит кардӣ. Қанд табза. Ҳозир ҳамин я рӯзоя ҳуй мекунему, баъд усули бобогӣ, усули бобогӣ. Кадоме ки тоҷика кидат мекунад, ба худо усули бобогӣ мекунем. Агар тоҷикои худмон худмон агар ҳамхали намекардам, гарани зури бад мешад. Ҳоҷи Комросо бошӣ, Алло нигаҳбонат боша, бобои ҳоҷӣ, зинда бошӣ. Разбурда рафтестин. Бале, салом ака. Товори музик кама, брат. Гапат надорем, шер на. Дар Рамазон чӣ дар кор ҳами корро? На самом деле, бародарҷону, каму одам ози фаҳмида боша, ягон блогера, ягон а ба худо бола, э ам мардак ҳами қамейнат кард, зад, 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 100 000 подписчика, иққа гапи дунёра шунид. Нахо канали ҳамура бидизене, ба худо як канал падаркаш кунен вайда набаро. Дар Рамазон чӣ накунам? Собир, номерои мара навис, номерои авиакасса мая 915 431 4 7. И фикр мекунам, нанависиам дар ягон ҷой, дар ҳами калаи любой кас места. 915 431 4 7. Кепка чиста, кепкаи бандит. Кепка тағав набоша, шена. Инами ози оз бедакисам чанд сум пул дорум. Оз бесте, бародарҷон, як кор мекунам, ғане ман бинам ҳами тоҷикои хум дар ҳами центр ҳастан. Надорум чӣ ба ай ҷояи пул гу. Дига хаямад, созаи хуш омаде. Намондаи пула меёбад. Я 5000-а инам эфирда мешинам. Улицарам мегум, даже да ҷоюм. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, чиста па. Инам пеши Киевский вокзал, Киевский вокзал мегум. Пеши Курский вокзал лайнам. Инам кадоми меоя? Инам кадоми, инам 10 минути ё 15 минут. Дар ҳамин ҷо ҳастай, барои чӣ 10 минут вақт, 10 лучи. Барои чӣ ки кани дар ҳамин центр бояд боша. Кадоми дар ҳамин 10 минут мебиёд, ҳамин 5000-а чиста дар ҳамин бегаи Рамазон падарка. Ҳамин чиста. Акай Комрон, ягон мошини майда нест ай Тоҷикистон ба Москва биё? Намедонам. Он бобоҷон 88 як машине. На, на, ки хеле гапо чӣ дар кора, ту медонӣ аввал, намедонӣ машини киша донӣ, рав доказать ки биё, ман инҷо бояд видео мекунам, бояд видеои дига. Леки намедонӣ чӣ дар кора ҳамин хеле гапо. Куҷо гуфти, ака? Ина Курский вокзал. Пеши ча бинам? Golden Gross. Пеши на магазини Golden Gross. Рафт, время сар шуд. 10:31. Ина 20:31 шуд, ина пул ай хидм ҳалол мешавад. Якум киевский. Якум киевский гуфтам, хато кардам охи, якум киевский гуфтам. Салом алайкум акаҷон. Ҳоҷӣ мегам бобоҷон кор мебошад. Астағфируллоҳ, ман намедонам зинокора чӣ кора, ман намедонам. Мардак бошӣ, ҳамуро ман дароӣ кун. Мардак бошӣ мегам, ман ҳамуро роӣ кун. Ман мегӯям пеши нами Golden Gross кадоме ки мебиёяд, нами 20 минут шуд, 21 22 шуд, уже дер мешавад. Барои чӣ ки ман мехоҳам ҳамин он тоҷики хидмон боша, ки ҳозир дар ҳамин квартира, дар ҳамин Курски вокзал нахе ёмбошо дих кардеста, дайда када хеле буроя биёяд, на хеле чиста, хеле ба ҳамин хотир ман ҳамин фили ан 5000 гузарон нав омадем, бекор хобем. Чӣ да омадӣ охи бекор хоб будӣ? Чо кардӣ ака? Ман ҳамин рекламаҳое ки мегирам, бо инахе тақсимшон мекунам, бо худованд ризқ ма бо метия. Фаҳмидӣ? Ина я 5000 кадоме ки подписаться мекунад, ҳол ман иншаалло камтараки дига пешравӣ шава, бо хеле коро бисёр мекунам, ягон ҷо эфир сар метиҳем, 10 кас да 5000 метиҳем, мисолиё ки 20 кас да. Ина хеле коро бисёр мешавали. 2 минут гузашта, 8 минути дига вақт ҳаст, ровно 8 минут, бе ягон дурӯғ, бе ягон фанду фреб. 8 минути дига дар кадоми пеши инаи магазини Golden Gross биёя, инаи от души просто подарка, чисто подарка соли нави. Колям рӯдалику лақи буда, хай охи лақиам мелақам, о гӯш накӣ. Ду кас биё, ду кас биё, ҳар ду тақсим мекунам. Агар ду кас биё, кори хичон чо мекунем? Салом аз номи бачаҳои Тавилдара. Зинда бошем бачаҳои Тавилдара. Фуро нишон те ай мошин. Чия нишон тим ай мошин фуро омадан? Камай 10 минут то. Ман агар дар ҳамин Курски вокзал зиндагӣ мекардам, ман дар 3 минут меомадам. Турсик пурсик дар кор нест, ба мепӯшӣ турсик. Чӣ мекунӣ? Не, бо сагора занг бизанӣ. Наём, бо сагора занг бизанӣ. О, уранг тем, филтра надорем ку мо. Не, бо брат, барои 5000 ай ханти мантински хизм. Ина я ренҷ омада боша. Э нарад бинам яо. Нахой ав мошиндор ав талак зара. Бег Рамазон чӣ гуфтанӣ? Гуфтанӣ ки ки ҷое боша, зинда боша, ман ягон гапшон надорум. 589 нафарем, изоя бикашен. Нахо изо накаше, 600 кашидем. Внимательно тамошо кунед, ҳозир ки мебиёян 5000-ро ҳалол мекунад. Неважно, таджик, узбек, киргиз, вот кто вот сейчас возле магазин Golden Gross миёя, ман намира подаркаи соли навин. 190 лайк, ай ба ай, бовар кунед. Нести ку дурӯға нагӯ, чӣ ба дурӯға мегӣ? Ина рӯ парои нави магазин мошинам ина. Нести ку. Момура манда бардор. Эй наре. 10000 кор кардем, 5 та гуфтем хайр кунем, 5 та гудакора рой кунем. Бо тамира беги дар номерит партем. Меҳнат кардан, давидан дар кора барои сум. Нести ку. Оҷи соли нав ҳаром. Кадом соли нав? Ман на соли нав гуфтам, на ман чиста гуфтам. Ягон бародари ман дар ҳамин Курски вокзал зиндагӣ мекунад ё не ки ҳеҷ ки ҳама филм зиндагӣ намекунад, чӣ дар ҷо? Нигоҳ карда истодааст, ақаллан ягон сиёҳам намегузара ба ҳамин тараф. 40 минут. Ваҳ, бите. Не 40 минут, не 20 минут гуфта, 10 минут гуфтагим. Ина 5 минути дига мондозим. 5 минути дига кадоме бия оши ҷоно шава, боварам кунед, хоҳ не. Ягон гапи дурӯғ пурӯғ нест. Ту кори хитаки маълим, аги наки бирая бечора рате. Кошки ман хали маълима нағз бинем. 5000 рубле, ина 5-4 минути дига монд. Рӯ парои магазини Golden Gross. Кадоме ки мебия душия нахе падарка, мерая ифторча мекунам. Дар ҳаққи модарҷонум, дар ҳаққи падарҷони ман дуо мекунам, дар ҳаққи фарзандакои ман. Кадоме лайк азер накарда, лайк азер кунед. Бо меша рӯзи дига, дар ягон рӯз дига, бо дар ягон ҷои дига мекунем иншааллоҳ. Бод хай ягон кас дига дад мерасам. Ту бихе ба пеши мара биё, 10000 метем. Тамом ратан. Вал баъд эфир занг зад, чақ-чақ ки ман мебиём. Ту мардак бошӣ, дар ин ранги ман хеле слова дар ту додатонӣ, да парто да картам, адресо та парто ифтор даждат ки ман таробеҳ там ҳам ҷаем. Шомдан таробеҳ дам. Коля ба по-братски ман да парто ҳами пула. Боварам кунед, ман ягон бой нестам, ягон богатый, ягон миллиардер нестам. Ман чисто от души 10000 кор кардам. Як хизмати ҳам бародар буд кардам, 10000 падаркам кард. Ҳамеам намехоҳам ҳам 10000 ахи банавсӣ кунам, мехоҳам 5000 ша бародарон да хайр кунам. Тамом, чисто айкисаи худам мехоҳам хайр кунам. Як духтарак давида ки тоҷик нест, аниқ не. 3 минути дига ҳастай бародаро ки ҳамин 5000 ҳаққи ҳалоли ҳам бародар шавад, кадоме набошад. Магазини Golden Gross. Ҳамин пеши Курски, рӯ парои Курски вокзал. Авиакассаи Ҳоҷикумрон 915 431 47 ин ҳамин номерои авиакассаи хидмат. Кадоме ки бародарҷоно боварӣ ба дили пир дорен, мо ягон машиники пашиники намекунем. Духтарак дар сайт шиштагиай, дар сари компютер билета данг данг оформит карда фурӯхтаиста. Ҳамин рӯз худаш ман як 100 та билет фурӯшум, бо 5 сумша бо хайр мекунам. 500 10 та билет фурӯшум, 5000 кор мекунам. 10 билет 500 сомона, 5000. Худоро шукр кор шудааст. Худоро шукр, ҳазор раҳмат ба бародарое ки бовар мекунед. 2 минути дига мон бародаро, 2 минут. Як ҳафта шуд бекорум, имкон бошад намешавад. Мадад. Ин гадогӣ мешавад вақте ки талаб мекунӣ ку, ин намешавад. Ман худам метиҳам. Кадоми дар кораи худам манам, кадоме ки мехоҳад биёяд. Ҳама бекор шуди адамда. Баъди ҳамин рӯза эфира киштагим, 30 кас қариб пул те мега. Пул ман чӣ кораем? Ман ягон миллиардерам? Тоба кадам худам. Ман гуфтастам ки ман тоқахир нестам, просто. Тоқахир нестам. Ман як кас ягон чи грет кунам, ман мехоҳам грет кунам. Ки иштои бо охари гретҳо шидан гирам. Тоҷикистон билет чандай? Ҳуна номеро. Ман намефурӯшам билет. Ман авиакасса дорум, шогирд чиштага билет мефурӯшам. Чӣ гап инҷо? Оша. Худо, камеам тоҷик бар. Не. Не. Инҷа ҳеҷ гуфтам, ҳамин касе ки то ҳамин пеши метро ҳама биёянд, ҳамин 5000 оши ҷону шава ягон тоҷик дар. Не, не, ман тоҷик набудам. Намешавад. 20 минут шуд ҳалол накардан. Хай ки ҷое боши, саломат боши бачаҳо. Ровно 10 минут гуфтам кадоме ки ҳаминҷа. Ман ба кадом хотир ҳаминро кардам? Ба хотире ки ҳамин ягон брати ман дар ҳамин курс ки ҳам дих карда хоб боша ё не, дар ҳамин бегаи Рамазон гуфтам ки нест. Набудай, значит, дига ӯ дар квартираҳои бародарои мо. Ҳаракат кина, аз пас дига фақат центро биёем бояд. Ҳам фарқиш буда 30-40 ҳазор, 50 ҳазор, ҳам ҷод ҳам 30-40 ҳазор. Ягон хел зиёдӣ пиётӣ нест. Як қадам пеш пеша. Худат талбидаиш мисли худат пурра ёхи. Ҳо, бале, рост мегӣ. Бале, қанд табза. Изо намекашӣ, ман тура таъриф мекунам баъди таҳқиқот. Кадоми лайка зер накарден, шерои на 800 нафар лайка я зер кунен. Ай, чӣ хали сайт дазидан ку ҷавоб та. Акай бобоҷон ози мара занг зад, худо шерои нар внимательно гӯш кунен. Мега ки дили телефоно медорам, сайтам нестай мега. Ман гуфтум чӣ кор кунам акаҷон? Мега ки ҳаме битони я эълон ки мардум бифаҳма ки сайтам дар дастам нест. Тамом, ман гуфтум ҳамиқа кор ягон душвория нест. Сайт мардака каси диздида. Авиакасс не, авиакасса. Буро ай мошин. Нест аҷа. Барои чӣ буром ай мошин? Азад неста? Салом. Мара 130 ҳазор кидат кардаган ному фамилия. Самайданова. Тамом холазу. Биё кора буд мекунем, эй, чо ти? Брат ту хати. 130 ҳазора мега буд ки кора нист шабаги. Оши чао бачао чао. Инай бародарона. Бой хаак шабод хайраш мекунем. Майла хай, маълимаям бародарат хато кард, аки бояд ту ислоҳ кунӣ бояд. Хай хато кард, аммо ҳоҷи ҳеҷ гап неста. Авиака ҳоҷи ҳами ҳоҷи ма саҳар гуфта будум ки авиакасса. Хай ҳеҷ гап не, хато шуда. Просто бугӯ мекунад, тамом ислоҳ мекунад. Салом алейкум ака. Ҳами бозингаро финал мегузарондаги як видео обращение намекунӣ мо. Будро я бор бибин кани кадагим ё не видео. Кам видеои мара ҳамаша то охирша тамошо кунед. Ой, коля, коля. Авиакассаи хидмат шерои нар 915 431 47. WhatsApp-да просто голос рӯй кунен. Ай куҷо ба куҷо кадом числада дар кора. 337. Ой, коля. Мумика, гумика. Ой, падаланатика. Камуна, зинда боши камуна. Фарход Сити. Далери Имомалӣ дар роиш ки. Далери Имомалӣ бародар ма роиш мекунем, иш корти чи. Я минут сабр ки шеринар. Фирдавс. Янгара шинонда исари касада. О. Шида? Хай, биё ия намешинонем, ту мебиё меоварди янгара. Биё агар кай ки оварди, мо я мехезонем ай сари каса. Эй паҳто да Рамазонам паҳт соғла мегардида. Коронанги. Хай чӣ кор кунем ак хай да и Рамазон ки падаланат бе эмонам хали гапо мегӣ. Иди бегла ҷуми ҳаромхӯрро леки зур кашӣ. Тахтавор закон мегирӣ. Ту кору чия ман хидмат чӣ мегирам? Ман хидмат обычный простой мигрант мегирам. Авиакасса ҳоҷи Комрон 915 431 47. Ҳоҷи асабӣ наша чӣ гапа? Не мега авиакасса да ай сабаби ки ина бин ки мусулмонӣ моро ҳамҷада маълум карди. Сайда и хар натури ая ҷиҳат хуба, лекин бибин Яъне чӣ хел мо як коригар доштем, успед накард бечора, мардум это телефонро ҷавоб намети, ӯ хел ӯ хел авиакасса билета занг мезанем, во время кора буд намекунад, ихе дуташ кардем коригара ки истоби ҳамин мардум мо азоб накашаю, мақсад айдими кор бори зиндагӣ худи шава. Не серавно ҳамун кор, серавно ҳамун гапу ҳамун чапшон. Бародарҷонои азизи қанду меҳрубонум, боварам кунен, ба ҷанг, ба ҷанҷол, ба дуруягӣ, ба кунковӣ ягон вақт соҳиби ягон чӣ намешавед. Аётон набуроред гапҳои мара, гапҳои железни железни ки як хелта падарат гуфтагӣ нест ай гапҳоро ва намедона, ақлш намегирад хеле гапҳоро. Ман читон мегӯм? Агар гапи ма гиред, рӯди сиёҳ шуморо кати ҳамин хоҷигитон патоҳам бадбахтем. Астағфируллоҳ. О чӣ бадбахтӣ кардам, ина бугӯ кани? Э бародар, ман миллион та душман дорум, любой хе видео кардан мегиран, о шавашона бикунам. Ман не ки рӯзеш мешавад ки иншааллоҳ бо мегум бо. Инахе ку дили гурдадор. Ку мара бугӯ? Ку? Акай бобоҷон каналша дизидам. Ҳоҷи салом қаҳрамоне. Зинда бош шеруина. Мақсади гап ки ҳамун духтарака мо овардем, шинондем, соҳиби як даҳан нон шава, соҳиби як ойлик шава, соҳиби як дастгирӣ кунем. Хай ин ҳами паҳат мехезад, чӣ мегӯяд? Чӣ бай тарста кафета маҳкам карди давата. Ай тарси чӣ ма охи? Э беақл, ай тарси чия? Беақл, бесавод бисёр будай, тоба кардан худо. Салом ай мардуми панҷ. Зинда боша шерои нари панҷ. Салом ай мардуми панҷ. Мадая сан номерота гум кардам. Саторум Гулзор. Гулзор тиҷӣ, зинда бошӣ. Тамом бачаоча, зангит мезанам Сатори ҷун. Бачаоча кадоми дакинаме реально хеле бешӯхӣ кадоми даки ҳамин тӯй маъракаҳо дорен, нами ҳисорда мешавад тӯётон маъракаҳотон, ҳамин Гулзор тиҷӣ магазин будурен, любой чиза арзон мекунад, бовар кунен, любой чиза просто арзон мекунад, шери нара. Хеле дар болош бисёри бад намемонад, дар ранги яхе машинику. Кепкат сирхай занаки. О, мардакиша наовардим онем охе. Чикор кунем? Кепкат занаки. О, бале. Биё тимта бар падарка кохе. Даҳани ман накоҳем, ба худо ман гапҳои сахт бисёр медонам. Бо мегӯм ки ҳама медонад гапҳои сахта. Мистатрош. Иш кори худ ман бихоҳам метросум. Нами ҳозир бихоҳам метросум. На ки ба гап ту намесохӣ. Майла охи кепкам занаки, чо кадай ба? Маъқул шудакта. Бар падарка ки ангада агар занаки бошад. Бо сарш карди машина ки бобоҷон аст. Ку масъалаи сайти бобоҷон 88 намон темара дигарраус. Салом ҳоҷи Комронсози бираҷон, шукри Алло меша коля боши бари. Гап нест, зинда боша шерои на гап тола дор. Механда хеле сағира гала. Ба худо гап то надор, зинда боша бобоҷи. Нос мекаши. Не падари нос налад. Сахт амирӯз ташна монд, бисёр гап заде. Дар ҳамин салқинӣ ки ман ташна мондум, ман ҳайрон шудам. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон, шерои нар ман иҷода вохирӣ дорум. Ман барвақт будай охирида. Ҳаракат кине, гудет кине. Эй хиш ба ҳолат, хиш ба ҳолат бачаи оча. Ина номера авиакассаи худам барои бачаҳои оча со скидкай. 915 431 4 7 ба пешака кола. Ай ба хай кепка занакия як бор гуфти, ду бор иқа беақли ту тоба кардам худо. Бо мегум ки ай рӯи ақли камат, ай рӯи ҷанҷолат, ай рӯи дуруягит, ай рӯи номардит, ай рӯи ҳаромхӯрит ягон вақт соҳиби он чи намешӣ. Худованд наметата. Ягон камтарак ақлта кор фармо, Худованд бо метата. Медонист Худо, Аллоҳ медонад ки ту бадбахтӣ, бо метата ризқ. Ризқ аз ҷониби Аллоҳ ай. Ягон акаҷон аҳамият натиҳед, шумо талбандаем. Талбандаи чӣ? Наоборот, ман па девонаи чи? Наоборот, сум прилагат кардам ки ина кадоме мебия оша гира. Мега шумо талбандаем. Мо ҷанг гӯш кунем ҳоҷи ёки бирем. Не, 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 ман ягон ҷанг панг намешав қатъи ягон кас. Боварам кунед, ман ягон ҳақорат шавонам намекунам. Салом аз номи шер бачаҳои қирған, зинда бошен, шерои нари қирған. Ман медонам ки бачаҳои қирған дастойниш бисёр. Максим Горки, Крупский. Бо куҷош да будам? Максим Го Заргар. Ҳамҷо да будам. Кия ҳамҷо нависа? Амон хайри муҳоҷир кард. Не, худоро худоро шукр, не, хайри муҳоҷир кати ма кен пен нест. Ман корам надорам, ада ман корош надорам да бародар. Э, перефаратор. Перефаратора нагуфтӣ. Биё як бор дига ина мегум, перефаратора гӯш кунӣ, ҳами хатоя, ина хато боша бахшиш мепурсам ҳама. Қиссаи перефаратора нақл кунам. Пеш аз қиссаи перефаратора нақл кардан ина ҳами номерои кассаи хидмат 915 431 47 ана қиссаи перефаратора гӯш кунед. Ҳами саҳар эфир карда будем. Ҳамин бародарои ман дилам бисёри баъд ба худо месӯзад, мебинам стройка мери, ба мебини шумо дар ҳамҷа як ҷо ховед, дар бозоро кайф карда, кафе ба кафе ҳар обед бега, намебине муҳоҷир чӣ ҳол дорад ай гӯшаву канори ман. Шумо я намефаҳмед бисёре. Дастойниҳо мефаҳманд ин корора. Любой дастойни, любой бачи кӯча, любой страдать кардагӣ мефаҳмад ин корора. Ман ҳамин қад сухан кардам, бародарҷон. Ҳамин қад сухан кардам ки ҳамин 10 рӯз кор ки пулта ки надод, я перефаратра онаша овара, я воҳ бача ира би чӣ мега, гӯш кун. Шестурка бобоҷон аст дасти. Астағфириллоҳ. Як бародара хубӣ кунӣ, ягон шестёрка мешӣ ба? Мунис. Ҳа ту чихехта мардак ҳис мекунӣ баъди ҳамин навистагиҳо? Мардак бурида, просто хе барои худат. Солҳо бояд гардон макун, ҳарчи мехоҳӣ бикун, муҳтоҷи номардон макун. Ҳамин қад сухан кардам ки ҳамин дан надод пултам, я перефаратра, я болгарка, я чагир, ҳамон мувофиқи ҳам 10 000 да рав. Ҳамия дига прикол кардашан сағирагала перефаратр гуфта. Салом айсор коля. Мускирамон. Брат. Рӯи мард номардон якест, солҳо бояд бигардӣ, солҳо бояд бигардӣ то бидонӣ мард кист. Солҳо бигардӣ то бидонӣ мард кист. Ҳамини бародар, бо мегум ки агар ҳамин ғайбат, девонагӣ, ҳамин комментариҳои ҳаром нависид кати боша, солҳо бигардӣ намефаҳмӣ мард ки номард ки. Шера маънеша гӯш кардӣ? Камтар шеърҳои баадабӣ гӯш кине, ина ғазалиётҳое гӯш кине, ина чизои даркориро гӯш кине, тамошо кине. Ҳамин ман ҳамин чизо ёд гирифтум, фаҳмидум. Аз шумо фақат бояд ҳамин як каса сторис кине, соҳиби як телефон меше, намеше, мега бояд авхали корое кине шумо. Салом коля кадом хондагии шеъро ин секрет ай, ин шеъро фақат ма гӯш мекунем, дар мошини ма гӯш мекунӣ ха шеъро. Бо айсарбонум ҳамчашо. Ҳарчи мехоҳӣ бикун, муҳтоҷи номардон макун. Боши коля. Оҷи номерота парто. Чӣ гапе доре номерои авиакас ҳаст? Рангу рӯи марду номардон якест, рангу рӯи марду номардон якест. Солҳо бояд бигардӣ, солҳо бояд бигардӣ, то бидонӣ мард кист. Хаймайла бесаводум акаҷон, бахшиш. Ман барои худам саводум созам, барои ту бесаводум, бахшиш. Булбул аз шарму ҳаё дар паси гул хомӯш аст. Булбул аз шарму ҳаё дар паси гул хомӯш аст. Соғ дар анҷумани шеър ғазалхон шудааст. Соғ дар анҷумани шеър ғазалхон шудааст. Зинда боше дӯсто, дида шеъра маъниша гӯш карде? Боқӣ ака шеър наридан аз номи чи, аз номи бачаҳои Ваҳдат риш барои мардакҳо. Ин нарад бинуме, гапат надорум. Зинда бошен шеърҳои нари Ваҳдат. Авиакассаи Ҳоҷи Комрон 915 431 47 шеърҳои нар. Акай хали ҳар сола кабинет 14 биёр шум. Кабинети худам дорум. Бобоҷон 88, Бобоҷон 88 11 тай. Бобоҷон 88 бародари тоҷикай, мӯминай, мусулмонай. Ба ҳамин хотир ман просьба кард, ман любой бародаре ки просьба кунад дастам биё, ман негуфта наметавонам. Тоҷикистон ба пеш дӯст медорум, на ватанҷона. Э биё ҳамин се нафари дастои нихали хушсӯҳбату хушчақчақ боша, алё кинен мезане, мерем короче. Пеш ай ида шербачо. Шумо хитон ба хитон соз намегирен. Ака кия дар назар дорӣ? Ман қатъи ҳамон кас гандагӣ намехоҳам, ман накардам ва намекунам. Кия ту дар назар? Ӯ касе хитон ба хитон соз намегирад, ӯ хитон медонанд гурӯҳ аймон шо. Ман ягон кас кади гандагӣ накардам лично, ман ва намекунам ва намехоҳам кардам. Боши коля комрон. Хай оҷи чӣ гуфтанӣ дорӣ дар Идибек? Ман гуфтанӣ дорум дар Идибек ки ҳами қандоша бизана, куҷое да боша, ҳама қилиш кардӣ, саломат боша. Тамом, ина гирифти саволта, ҷавобша фаҳмидӣ. Дигар нанавис, мардак бошӣ, зинда бошӣ. Шумо дигар кор надоре накун. Не, ин ҳами дигар кор надорум. Инҷа қатъи шиштам ра ҷон чақчақ карда. Лола салом бародар, ба ман боме акай салом. Намедонам бародар, медонам нависам. Салом ай бачаҳои Фархор, зинда бошен шерои нари Фархор. Лайк ҳама шери бачаҳо, лайк, лайк ҳазир кунед. То дигар бародаро бинавай бародар. Мегӯм ки ай ки ҷои ҳисор мешавад. Шинособ бадро ҳастам дар шаҳри Истраклин Нахабино. Кафе Гисар, а? Кафе Гисар. Кафе Гисара я реклама кадай нагирифтем дар Истра. Зинда бош шербача, кадоми ӯй кади ба номи Гисар ая. Ай ин пеш Ҳисор ки боши, ака бирем тарафҳои ватан. Иншаалло, ба худо дил ма гирифта. Ина Москва намедонам чӣ дай харидам. Тоҷикистон мерам, ҳуй мешавам, ҷай мемонам. Худованд, ба худо месупорам ав хали номардира. Накне номарди бачаоча. Ав якаса кушоиданаш ягон хе мушкил надора, ягон хе проблемаам нест. Ягон мушкил надора, ягон хе проблемаам нест. Эрта сафед кардем. Комменти ма лайк бисёр гирифт, 5000 надодӣ, дурӯғ гуфта. Ба эмонат қасам хӯр, ман любой гапе ки гуфтагим ҷавоб мегум. Комменти ту кайк, комменти худам гирифт лайки бисёра. Ман худмам менависам, ман худмам ҳақ дорум ви. Салому алайкум. Дӯстон, дар амони Аллоҳи меҳрубон омадан мохирӣ дорем. Як машинакиш дага иҷадам. Бахшиш зиёд, хай ҳама каса.